салом дӯстон, айни замон дар 32 микрорайон қарор дорем. Дар инҷо бозорчаи 32 микрорайон, аз ин тараф бошад Маяковский ва аз ин тараф 33 микрорайон. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошуна иборат мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар якум ошунаш ҷойгир аст. Ман ҳамин хона. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага кардагиам бо масоҳати умумии 66 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. Бинои панелӣ мебошад, бинои мустаҳкам аст дӯстони азиз. Хона бо таъмир мебошад ва қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Қариб ҳама чизҳояш меистад дӯстони азиз, аз беғарзи яхдон, мошинаи ҷумашӯӣ ва телевизори дигар. Ҳама чизҳояш меистад, хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Дар 32 микрорайон ҷойгир мебошад ноҳияи Сино. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, буғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи 32, бозорчаи 33 ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. Ва боз як хубии дигари ин хона дар он мебошад ки ҳам аз пеши хона агарот дорад, ҳам аз қафои хонаам агарот дорад дӯстони азиз. Ҳардуи ҳамин агарот аз ҳамин хона мебошад. Нархаш 640 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз, навормона шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, прихожая ин бошад. Ҳаммом, ҳоҷатхона, кладовка, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Ва ин бошад ошхона. Аз ошхона шурӯъ мекунем. Ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. Дар инҷо ҳаммом. Дар инҷо бошад ҳоҷатхона. Чӣ хеле ки мебинед, ҳоҷатхона бо ҳаммом алоҳида мебошад. Ин кладовка дӯстони азиз. Беғайр аз кладовка, хона боз такхонаам дорад тамошобини азиз. Ва ин бошад такхонаи хона. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, такхонаи калон мебошад. Ба ҳазор метавонед дар инҷо чизҳои лозимиятонро монед дӯстони гиромӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар бино отопление ҳаст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷра. нархи хонаро боз такрор мекунем. 640 000 сомонӣ савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барои кор, худо нигаҳбон.